ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва солгарди иҷлосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав чорабинии тантанавӣ доир гардид. ҳамоиш бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардида нотиқон дар баромади хеш иброз доштанд ки баъд аз қабули конститутсия ва интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки 6 ноябри соли 1994 ба вуқӯъ пайваст, 16 ноябри соли 1994 дар иҷлосаи шӯрои олии тоҷикистон маросими савгандёткунӣ ва ба вазифа шурӯъ кардани президенти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. маҳз аз ин рӯз тибқи муқаррароти конститутсияи давлати соҳибихтиёри тоҷикистон таърихи идоракунии сохти президентӣ дар мамлакат оғоз гардид. барои таъмини сулҳу ваҳдат, рушду пешрафти мамлакат, ягонагии мардуми сарзамин ва болоравии обрӯву нуфузи мақоми тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи байналмилалӣ ки ба фаъолияти босамари президенти ҷумҳурии тоҷикистон вобастагӣ дорад, дар қонунгузории кишвар рӯзи 16 ноябр рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пазируфта шуд. хизматҳои бузурги қаҳрамони тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар роҳи бунёди сулҳи тоҷикон, суботу оромӣ дар ҷомеа, эъмори давлати демократӣ, ҳуқуқ бунёд, дунявӣ ва ягона, амалӣ намудани ислоҳотҳои бузурги иқтисодию сиёсӣ, аз ҷумла таъмини амнияти тоҷикистон, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, таъмини амнияти озуқаворӣ, баровардани Тоҷикистон аз бунбасти коммуникатсионӣ ва саноатикунонӣ бо суръати мамлакат боис гардиданд ки имрӯз кишвари моро дар саросари олам мешиносанду эътироф кардаанд. имрӯз ҳар як фарди тоҷикро зарур аст ки ба қадри ин неъмати бебаҳо, яъне тинҷиву осоиштагӣ ва амну суботи мамлакат бирасанд ва дар пайравӣ ба иқдомҳои созандаву наҷибонаи роҳбари давлат сарҷамъ шуда, баҳри боз ҳам пешрафтаи шукуфон ва ободу зебо намудани диёри худ камари ҳиммат банданд. чорабинии тантанавӣ бо баргузории барномаи рангини консертӣ аз ҷониби ҳунармандону санъаткорон ки мазмуну муҳтавои ватандӯстию хештаншиносӣ, тарғиби ғояҳои давлатдории миллӣ ва истиқлолу ободии ватанро тараннум мекард, анҷом ёфт.